бачаҳои ёш, бачаҳои муҳоҷир эҳтиёт шавед. Инфексия бисёр шудагия. Ина чиза медонед, барои чи истифода мебаред, кадом вақт истифода мебаред. ин резинка, презерватив барои чи истифода мебаред, шумо хушрӯ медонед. ҳама ҳамин чиза боварӣ карда, ҳамо духтарои хушрӯ рафтесен, направо налево, куда попало, пеши духтаро рафтесен. ҳамиам инфексия гузарондеса, инфексия бачаҳо омодаст, анализ курдеса, бисёр инфексия дора. Барои чи ман мепурсам, чи қачи рафтагӣ? Ҳамаш мегам ин защитник, резинка қачи рафтагӣ, лекин ҳамаш инфексия, дата сета инфексия мебарора. барои чи? Барои ки ба аҳамият додам, барои чи ман осахтам дидам, аками чида намедонам, шумо да ҳамин шикофиш метова наметова. Шикофи майдак дата сета специални шикоф кадаге. ҳамин дата сета шикоф кадаги специални фирмо мекунад ки одамо заразӣ шава, бачаҳои ёш инфексия заразӣ шава, ба чӣ мешава? Ба против ҳамин инфексия микроб, бактерия ёки вирус дору таблетка специални фирмо мебарора, ҳаваи шумо за пага омода мехаред. ин бизнесе, цепочка, круглый бизнес. ассалому алайкум мардуми ғариб, бародарои тоҷик, бародарои хинакзадагии сози хубе, бародарои азиз, Москва, метро Теоплистан, 4 этаж, номро дар тури экран, ҷои хидмонай метавонед марҳамат барои ҳиҷома, тамоми намуди боро, барои васпалини, барои ҳамхобагӣ аз зиёд кардан, барои хинакӣ ҳастай. Метавонед ки иншаалло барои набадили пир ҳиҷоматон кунакам дар хизмати шумоем. Максимален дастгирӣ, кадомои подписаться карда нестем, марҳамат намиҷа мебояд подписаться, лайк абзане беҳтарин мешавад. Салому алайкум. чола ки дидесен ҳиҷомашо мекунем. Не бародара ҳиҷома кардем, машаалло беҳтарин хунш бромадисе. Акаҷон чикари чикари сехта? Бародара чӣ гуфтани? марҳамат бародари азиз, биё иншоалло мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. ҷон чикари кардед? чикари сехта? марҳамат кунед бачаҳо. барои эҳтиёт шавед. ҳамида боварӣ карда, мисол алоқаи ҷинсӣ накунед, кори бемаънӣ накунед, пеши духтаро наре. Инфексия бисёр гонорея, сифилис, дигар инфексияҳо гузаштеса. барои эҳтиёт кунед, пеши духтаро хулос кардам наре. авода ята мисол ҳалолӣ карда ята зан гирен, зани хитон қатӣ, мисол нахсара чем бегона бо плюс зино мекунен, плюс инфексия меқатем. пага Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон мерен зан мегирен, айпес зангирӣ чикор мекунен? Анализ месупоред. вақте ки анализ супориден, инфексияҳо ҳамаш мебарад. вақте ки ягон вич спид ёки сифилис биромад, намемона, шумо зан гиред. барои ҳаракат кунед ки ҳамқали корона накунед. илтимос ҳам видео максимально поделиться, комментария нависен, чӣ хеле воқеаҳо шудагия, мисол бачаҳои ёш бисёртар бина муҳоҷирда. раҳмат, саломат бошед.